чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Рафаэл дос Сантос шаби гузашта баъди ғалабаи худ дар муҳориба зидди Брайан Барбарена ба дигар чемпиони пешинаи UFC Конор Макгрегор визов дода ӯро ба муҳориба даъват кард. моҳи декабри соли 2015 ана дар ҳамин майдон дар муҳорибаи асосии турнир ма камарбанди худро дар муҳориба зидди Доналд Кавбой Серона ҳимоя карда будам. Анчунин ҷангуарон ба монанди Камару Усман ва Фрэнсис Нгану боша дар муҳорибаҳои баъдӣ баромад карда буданд ва ана ма то ҳол дар муҳорибаҳо ғолиб шуда истодам ва фикр мекунам ки ма ҳақ дорам ки як касро ба муҳориба даъват кунам. ма ба Конор Макгрегор визов додан мехоҳам. 7 сол пеш мо бо ӯ бояд ки меҷангидем. вақте ки ма Серонаро шикаст дода будам, мо бояд ки муҳориба мегузарондем, аммо пои ма шикаст ва ин муҳориба барҳам хӯрд. лекин ҳозир ма дар ин ҷоям ва ма тайёрам. ӯ якчанд моҳ вақт дорад то ин ки организми худро аз допинг тоза кунад ва моҳи июл мо метавонем ки вохӯрда муҳориба гузаронем, гуфтааст дос Сантос. хотиррасон мекунем ки шаби гузашта дос Сантос Барбаренаро дар дуюм раунд бо тариқи усул шикаст дод. муҳорибаи пурраро дар телеграм канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар ҷангвари дурахшони вазни миёнаи UFC Роман Долидзе баъди ғалабааш дар муҳориба зидди Ҷек Хермансон ба ситораи UFC Ҳамзат Чимаев визов дод. агар ки Ҳамзат дигар вазни ним миёнаро кардан натавонад ва дар вазни миёна баромад кардан хоҳад, пас ба ӯ рақиб аз рейтинг дар кор аст. муҳориба бо ман барои ӯ имконияти хуб аст ки дар топ 10 рейтинги вазни миёна ҷой гирад. а барои ма боша имконияти калон пайдо мешавад ки бо чунин ҷангвари машҳур муҳориба гузаронам. ма ӯро мешиносам, ӯ инсони хуб аст ва ма ӯро ҳамчун инсон ва ҳамчун варзигар эҳтиром мекунам. аз ҳамин сабаб ма бо ӯ ҷангидан мехоҳам. айни замон Ҳамзат яке аз машҳуртарин ҷангварони ин варзиш аст, гуфтааст Долидзе. хотиррасон мекунем ки Роман Долидзе Ҷек Хермансонро дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дод ва ин сеюмин ғалабаи ӯ бо тариқи нокаут дар соли 2022 шуд. акнун интизор мешавем ва мебинем ки Ҳамзат Чимаев ба ӯ ҷавоб медиҳад ё не. бояд гуфт ки дар ҳақиқат Ҳамзат Чимаев айни замон яке аз ситораҳои калони UFC аст ва қариб ки ҳамаи ҷангваро бо ӯ ҷангидан мехоҳанд. шаби гузашта чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук соҳиби ташкилоти Eagle FC Ҳабиб Нурмагомедов ба ҳамаи мухлисони муҳорибаҳои омехта, махсусан ба мухлисони ҷангвароне ки дар турнири Eagle FC 51 иштирок мекунанд, муроҷиат карда чунин суханҳо навишт. ассалому алайкум ба ҳама. аллакай рӯзи 10 декабр Eagle FC MMA бо маросими махсус барои ман ба Қазоқистон бармегардад. ҳарсола турнир ба хотири ёдбуди падари ман. ҳамаи шуморо ба Атирау даъват мекунам, навиштааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни ду чемпион хоҳад шуд. чемпиони доимӣ варзигари тоҷик Фаридун Одилов ва чемпиони муваққатӣ варзигари қазоқ Даврен Ермеков. ҳамчунин дар ин турнир боз ду муҳорибаи унвонии дигар баргузор мегардад. Фаридун Одилов кӯшиш мекунад ки дуюм маротиба камарбанди худро ҳимоя кунад. ана Даврен боша кӯшиш мекунад ки чемпиони нави ин ташкилот шавад. аммо боша албатта ки Фаридунро дастгирӣ мекунем ва ба ғалабаи ӯ боварӣ дорем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидатотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.